дар урфият мегӯянд ки гашта гашта дарё шавӣ, шишта шишта бӯрё шавӣ. аз ин рӯй мо низ дар таътили тобистона бо аҳли оила аз Самарқанд шаҳр ба сайру саёҳат баромадем. ағбаи зебои тахтақорачаро тамошо карда дар маскани истироҳатӣ Минг-арча каме фароғат кардем. баъд вилояти қашқадарёро убур карда ба воҳаи Сурхон расидем. якчанд ноҳияҳои ин вилоятро тай карда ба зодгоҳамон ноҳияи Саросиё омада дар маҳаллаи Гулобод қарор гирифтем. рӯзи дуюми саёҳат ба сарам фикре омад. дар бораи таомҳои миллию машҳури Сурхондарё маводҳо омода карда пешкаши бинандагон гардонам, то ин ки онҳо низ ҳамроҳи мо бошанд дар ин сафар. пайи амалӣ гардонидани ин мақсад бо писарам Довуҷон қад-қади дарёи Пуртуғёни Тӯбаланг сӯи дараи Ниҳон равон шудем. дар ин сафар ӯ ба ман ҳам ронанда ва ҳам наворбардор аст. бинандагони азиз, мухлисони гурӯҳи Орион, тавре ки ба шумо ваъда дода будам, имрӯз дар бораи якчанд таомҳои маъруфу машҳури воҳаи Сурхон ба шумо маълумот додани ҳастам ва манзили аввалини мо ин маҳаллаи себзори ноҳияи Саросиёи вилояти Сурхондарё мебошад ки дар ин ҷо як нафар соҳибкори оилавӣ Мӯминака Дӯстов бо пухтани кабоби танӯрӣ хеле шӯҳратёр ҳастанд. марҳамат, бо мо бошед ва бинед ки таври пухтани ин кабоб чӣ гуна амалӣ мегардад. Мӯмин Дӯстов зиёда аз 20 сол мешавад ки ҳамчун соҳибкори оилавӣ дар ин ҳавлӣ бо пухтани кабоби машҳури танӯрии воҳаи Сурхон шуғл меварзад. ба ӯ аҳли оилааш 4 нафар писару 2 келинаш ҳам аз наздик кӯмак мекунанд. ғайр аз ин ба ҷавонони зиёди маҳаллӣ ин касбро низ меомӯзад. вақте ки мо ба ин ҷо омадем, худи соҳибкор дар сари кор набуд, аммо кор бо як маром давом мекард. ҷараёни пухтани танӯркабоб аз гӯштро намак ва зира кардан оғоз мешавад. сипас танӯрро тасфонида лахчаҳои алавро омода мекунанд. баъд гӯштҳои намаку зиравор кардаро омода карда ба ин тавр ба дохили танӯри тасфон мегузоранд. аз болояш маҳкам карда болой сӯрохиҳояшро низ мепӯшонанд. бинандагони азиз, дӯстони гиромӣ, мана кабоби танӯрии моро ба дохили танӯр ҷойгир карданд ва гуфтанд ки гармии ин танӯр қариб 4000 градус селсияро ташкил мекунад ва дар ана ҳамин гуна гармӣ гӯшти мо дар давоми 1 соат мепазад. бо мо бошед. дӯстони азиз, тавре ки мебинед, ана танӯри мо дар давоми 1 соат дар танӯр истодааст кабоби мо ва ҳоло ҷараёни кушодани онро мебинем. дар якҷоягӣ даҳонашро мекушоянд. бисёр гарм аст. ҳарорати инҷо дар инҷо тоқат карда меҳнат кардан худаш ин як мардонагӣ. эҳтиёт шуда мекушоем. бӯяш ҳам бисёр аҷоиб, бисёр бӯи болаззат дорад ва худаш низ гуфта истодааст ки хеле бомазза аст. дар дохили чунин як танӯр то 3 гӯсфандро пухтан мумкин будааст. ва чизи дигаре ки диққати моро ҷалб кард, дар дохили танӯр, дар зери гӯшти танӯр боз ҳасиб ҳам гузошта шудааст, ки ин ҳам як усули бисёр ҳам ноёбу аҷоиби пухтани танӯр мебошад. дӯстони азиз, тавре ки мебинед, ҳар як нафаре ки ба ин ҷо барои харидани танӯр кабоб меояд, бо як порча гӯшт меҳмон карда мешавад ба таври бепул ва аз ҷумла ба мо низ ин имконият дода шуд. ташаккур.
حالا طعمش رو میبینیم. خیلی بامزه. من یولداش مردان از نوایی میشوم، شهر نوایی. ما اینجا سرسبه فیرما هست اوزاگرا لیدر. با کارکنان هر وقت آماده اگه مومن تنورشان ده خود میرن خیلی بامزه. شما من توصیه میکنیم آماده استید. سلام رحمت. نگفته نماند کباب های تنوری مومینکا حتی در سراسر ازبکستان مشهور و معروف است و خورنده های آن در تمام جمهوری یافت می شوند. و این قوطی که شما می بینید بندوبست شده ایستاده است با برسی کوهی، با ارچه کوهی، با مقصد آن که در این هوای گرم گوشت صفت خود را ویران نکند و تا به تاشکند شهر رسد. اینش باشد حسیب. مهلتش تا 72 ساعت. طعامی دیگر این پهلوان سمبوسه فرمایش داده مخصوص است با روغن گوسفندی حصاری. آن را به نان خوردن دشوار بوده اما خیلی بامزه و سرغیزاست. این گونه سمبوسه ها را ما در ناحیه اوزون ولایت سرخاندریا واخوردیم و از مزه آن نیز بهره مند گردیدیم.